Алайкум ба ҳама мардуме, ки моро тамошо мекунанд. Раҳмати калон барои дастгиритон, барои видео, чизои, комментариҳои хуб менавистагитон, бародаро. Миннатдорум ара як шумо. Кадоме ки тамошо мекунад, подписаться кардаги нест, хоҳиш мекунем, подписаться кунем. Мо мошинбозори Ваҳдат даем. Ирӯз 24 ноябр, бародаро. Ина мошинбозори Ваҳдат даем, ина, бародаро. Хай, камеам боша, нархҳои мошинҳоро мепурсем, гав мезанем. Хай, як тамошо кунем, бародаро. Ина мира Хаҷибек, ина 43 ҳазору шега, 97-ум сола. Ина Вектра 25 0, 94-ум сола. Ина Хаҷибегам, Хаҷибегем, Хаҷибегак метарисем. Тамошо кунем, бародар. Ина Мерседес 53 таш мега, солаш 97. Бародаро, мо номерои телефонро мебинем, барое ки, хай, барои фаҳмидани мошино чанд сум, чӣ хел, бароям як интерес сават кардем, ки тамошо кунед, бачаҳо. Инаи Хаҷибек, солаш 96, 37 ҳазоруш мега, яка. Ина тоза, хай, дуруша. Дурушам тоза. Ина, бародаро, иш 52 ҳазоруш мега, солаш 98 буда. Караван Астраҷи, мошинчак, хай, мешавад. Ина электропакет, механика. Ина Вектра 94, солаш 28 ҳазоруш мега, 28 ҳазор мега, солаш 94, тонировка дора хафош, салонаш зура, чехолои хушрӯ ама. Ина Опел Караван, солаш 94, чанд? 31 ҳазорш мега. Мошинчаи тоза, Караван. Ина 31 ҳазорш мега, 27-аш када надод, ҳамҷа дар пеши худам. Тоза, хушрӯ. Ина, хай, бародаро, барои нархи навора фаҳмидан, ин ҳамира 31-та мега, 27-аш ка надод. Каравани простой, тоза, кай, хай, беруншам хуруш, мотор 1.6. Ина ирам Вектра 94, 19 ҳазор шкайса наметаин.